дуруду иродат ба душу кунунат ба фархунда давомат салому муҳаббат. дар шаҳри Хуҷанд бо ибтикори Кумитаи Корбозанон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд маҳфили адабию мусиқии Навои ҷон баргузор гардид. Чорабинии мазкур ба муносибати 60-солагии шоири халқии Тоҷикистон Фарзона ва 95-солагии ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Шодравон Боймуҳаммад Ниёзов бахшида шуда. дар он муовини аввали раиси Кумитаи Корбозанон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Фирӯза Нуруллозода, сардори раёсати Корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Хуршеда Хоҷазода, мудирони бахши Корбозанон ва оилаи шаҳру навоҳии вилояти Суғд, шоирону олимон, ҳунармандону бастакорон, равшанфикрону рӯзноманигорон ва мухлисону шефтагони ҳунари асил ширкат варзиданд. برگزار کردن چنین چاره‌بینا پیش از همه در شناخت شخصیت هر یک کس، شناخت گذشته ما خدمت میکند. وقتی که ما در همین محفل ها اشتراک میکنیم، پیش از همه حس افتخار ملی که بسیار مهم است برای ما، برای شناختن همین بیدار کرده میشد و همین محبت به موسیقی عنعنوی ما که امروز واقعا هم جوانای ما رو به موسیقی معاصر آورده ایستادند و شناختن شخصیت هایی که در همین محفل ارزگذاری میشوند خیلی مهم است. ҳайати иштирокдорони маҳфил зимни шодбошии соҳибҷашн шоири халқии Тоҷикистон Фарзонаи Хуҷандӣ ки моҳи ноябр 60-солагии баҳори умри хешро истиқбол гирифт, таъкид доштанд ки саҳми ин шоирии ширинкалом дар рушди адабиёти муосири тоҷик ва рӯҳии инсонпарваронаи мардум назаррас аст. дар маҳфили Навои ҷон ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Ҷӯрабек Набиев, Шӯҳратбек Набиев ва дигар санъаткорони номии вилояти Суғд ҳунарнамоӣ карда аз эҷодиёти шоира Фарзона сурудҳо хонданд. дар ҷашни ду нобиғаи замони мо яке устод шоири халқи ҷумҳурии Тоҷикистон устод Фарзона, дигаре ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон устод Боймуҳаммад Ниёзов. аз ин ман хеле сарфароз ҳастам ки имрӯз дар ин маҳфили Навои ҷон сурудҳои устод Боймуҳаммад Ниёзов ва ғазалҳои устод шоира Фарзона садор дод ки ман шоҳиди ҳамин барнома будам ва ҳунарнамоӣ ҳам кардам. ман худамро хеле хушбахт мекунам. дар навбати хеш дорандаи унвони олии шоири халқии Тоҷикистон, ҷоизаи Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ба номи Турсунзода ва ҷоизаи ҷавонони вилояти Суғд, дорандаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, шоира Фарзонаи Хуҷандӣ баромад карда шеъри тоза эҷод намудаи худро чун ҳадияи зодрӯзӣ барои кулли иштирокдорони маҳфил эҳдо сохт. مجالی نیگفتن جان به حقه بیمختن چون خط آید از بالا هم تو میروی همان از من و تو هم آخر شمه نکویی باد یادگاره فردا هم تو میروی همان پس همین دم احیا شد عشق شد تمنا شد پس دیگر مگو اصلا هم تو میروی همان. дар идомаи чорабинӣ ба муносибати 95-солагии ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Шодравон Боймуҳаммад Ниёзов шогирдон ва пайравони ин устоди санъат сурудҳояшонро бозхонӣ намуда ёде аз устоди хеш намуданд. мақсад ва мароми мо ки ин маҳфил бо номи Навои ҷон ном гирифтааст, 2 соли қабл дар шаҳри Хуҷанд дар осорхонаи бисёр қадимаи зебои шаҳри Хуҷанд Эргашбойбача садо дод, инъикос гашт ва асоситарин мақсад он буд ки нишон додани мактаби ҳирфаии мусиқии суннатии тоҷик, пешкаш намудан ба аҳли адаб фарҳанг ки мо дар раванди будани доштани ҳунармандони асили санъати мусиқии суннатии тоҷик имрӯз чандин писарои ҷавонмардое дорем ки ҳамин ҳунарро метавонанд барои ояндагон расонанд. ҳамин тавр сеюмин маҳфили адабию мусиқии Навои ҷон ки ба муносибати 60-солагии шоири халқии Тоҷикистон Фарзона ва 95-солагии ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Шодравон Боймуҳаммад Ниёзов гузаронида шуд, хубу хотирмон анҷом пазируфт. гузориши Фарзона Ҳодибоева, Афзал Босолиев, Азия.